Салому алейкум дӯстони гиромӣ. Як хонаи арзони хуб дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Чармгарои Поён. Ин роҳ меравад ба чорроҳаи равшани Кӯлоб, мана комбинати Ширӣ, маркази савдои Амон. Роҳи хонаи имрӯза. Аз роҳ ҳамагӣ 150 метр то хона аст. Дуюм гардиш дасти рост аст хона. Ин роҳ бошад тарафи резиденсия ва заправкаи МО. Марҳамат дӯстони гиромӣ, роҳи омадаи мо, хонаи имрӯзаи мо ҳамин аст. Мана сарҳадаш то ба намунҷаро рафтагӣ. Дарвозаи асосӣ ҳаст. Дохили ҳавлӣ шудем. Масоати хонаи имрӯза 3 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. Беҳад хонаакҳои хушрӯ доранд. Нигоҳ кунед бардоро. Ҳамагӣ 3 дар хона, ошхона, ҳамому ҳуҷҷатхона, оғил, дариҷа агарот кардагӣ, навесаки хушрӯ гирифтагӣ. Нархиш беҳад нархи арзонай. Хуб, шурӯъ мекунем аз ана ҳамин хона. Мана бародаро, хонаи якуми мо. Мана хонаи якуми мо ҳамин аст. Таъмири хушрӯ кардагӣ аст. Диедатон беҳад таъмираки хушрӯ кардагӣ. Меброем аз инҷаву дохили дигар хонаҳо мешавем. Ими касе ки хонаро мехара бардоро, яъни креслаҳо ҳамашон тӯҳфаанд. Марҳамат дӯстони гиромӣ, дохили ана ҳамин макон шудем. Якта калидори хушрӯак, як хона, ду хона, дар инҷа бошад ошхона. Ошхонаша нигоҳ кунед бардоро. Ин ҳаст, мана тиреза дорад. Иҷара бовар кунед, ошхонаш калонай. Дар зимистон агар ҳаминҷа бишинем, удобнее, кухни гарнитур дора, тиреза дора. Нархи хона арзонай бардоро. Гарени бад арзонай. Мана инаш ҳаст хонаи якуми мо. Таъмиракшан таъмираки хушрӯ, абой гирифтагӣ, қандил дорад. И бовар кунед. Ва бародарои гиромӣ, инаш ҳаст хонаи дуюми мо. Инаш хонаи дуюм ба ҳисоб меравад. Хонаи хуб. Аз ҳамин хонаҳо баромадем бародарои гиромӣ. Мана ҳавлира нигоҳ кунед чӣ хушрӯак а? Ҷада катшам катаки хушрӯ. Рост бародар дар анамунҷа ҳамому ҳуҷҷатхонаи нишонтон метам, баъдан охири наворда мерасем. Мана бародарои гиромии ман дар инҷа дорад ҳамом. Мана якта ҳамоми май даки хушрӯ кардаган термиксам часпонидагӣ. Ва дар ин тараф бошад ҳаст ҳоҷатхона. Бародаро, биромадем аз хонаҳо шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чармгари Поён. Нархи хонаи имрӯза бародаро 215 000 сомон. 215 000 сомонӣ. рақамҳои соимук ҳаст, занг занед, муомила кунед, камтарак арзон мешавад. Аз худи шаҳри Кӯлоби Бостонӣ ба Федератсияи Русия рафтан мушкилӣ нест. Toyota Wish мардуми Кӯлоби Бостонӣ аз шаҳри Кӯлоб мегиратонад то Федератсияи Россия шаҳри Москва метро Котелнира бурда мерасонатон. Як нафар 15 000 рублей. Бовар кунед, мошинчаи хубай, шофёрам шофёри беҳад нағзай. Ва чӣ гуфтанем бародаро? Аз ҳами Кӯлоби Бостонӣ рақамҳои телефоншонам мемонам. Айдари хонатон мегиратон то ҷои кортона бурда мерасонад. Иҷа номрош ҳаст, мошиншам тозааки нағзай. Хулас, касе ки ракияи нархи дастас хати метавона бирава.